тамошобинони сомонаи оила, худ шоҳид ҳастед ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ аз бемории коронавирус дар ташвиш афтодаанд ва ҳамарӯза дар бораи ин журналистҳо мегӯянду менависанд то чӣ андоза мардум аз ин беморӣ дар ҳарос буданро биёед аз забони худашон мешнавем. Имрӯз мебинем дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамин коронавирус тамоми мардумро ба таҳлука овардааст, ба ташвиш овардааст. шумо аз ин хавотирӣ мекашед? вақте ки касали вабо дар вақте ки аввалии бисёр табиб буд, вақте ки касали вабо як минтақаро фаҳм мекунад, мардум ав минтақа чунон авҷ мегирад, бемории вабо давҷа авҷ мегирад ва сино ворид ҳам маҳалла мешавад. вориди маҳалла мешавад ки ай маҳалла мардум куч бастестед. ва кадом хотир мега шумо рафтестед? мега синои бузург мега вориди ин маҳалла нашавд ки бемории вабо туро аз пой меафтонад. бале аз пой меафтонад. синои бузург механда мегӯяд ки ҳар он касе ки аз ин беморӣ метарсад мега беморӣ ба ӯ ҳатман мегузарад. яъне ки шумо ба ҷуръат ҳастед ва ҳеҷ ҷо хавотир намешавед. метарсум леки бисёртар барои оила, барои фарзандидон. шумо сахт хавотир ҳастед. маскои муҳофизатӣ истифода намебаред? албатта фарзандон истифода мебаранд ва бу мағзҳои ки антивирус мағзҳои истифода мебаранд. имрӯз бемории коронавирус тамоми ҷомеаи ҷаҳонро ба ташвиш овардааст. шумо аз ин ҳарос надоред? ҳарос дорам. анмун андешатона баён мекардед? андеша бояд худдорӣ кард, эҳтиёт кард. эҳтиёт намуд. ҳабҳое ки ҳастанд дар кишвар истифода мебаред? маскҳо истифода намебаред? маскҳо тамом набиро истифода мебаранд. саломат бошед. салом ака. савол дорам. бемории коронавирус тамоми ҷомеаи ҷаҳонро ба ташвиш овардааст. шумо аз ин наметаросед? барои مثلا هست مو مثلا مو چیزای مقصد مثلا هست برای زینی هوای استفاده می‌بریم بعد زبون شده است مثلا بعد هست توجیکستان مثلا همه در ویا سوای کاسی هست مثلا چیزی در سمالیت‌ها مثلا آدم‌ها تفتیش کردن می‌بینم که شما البته از ماسک‌های محافظت کننده استفاده بودید یعنی که خواطر است البته باید هر یک مردم باید از این مسئله باید برای پیشگیری خودشان را محافظت کنند از هر نوع بیماری‌ها. یگان نفر از خویش تبار شما در دعوت خیتای بودند؟ نه. موضوع کرونا است. از در کشور ما از این چیز محافظت کرده ایستادن یعنی که پیشگیری هست؟ فکر نمی‌کنم که با ما تصمیم رسید. یعنی که دلتون پر است از این. سلامت باشید. یارو چی از ماسک محافظتی استفاده نمی‌کنید؟ امروز می‌بینم که شما از ماسک‌های محافظتی استفاده نموده ایستادید. یعنی که خواتیری می‌کشید نه؟ در خونه هم فکرتون می‌خواد پیشگیری می‌کنیم فرزندو رو می‌مونیم. وقتی همین خبر رو شنیدید ترس در دل شما جوی شد؟ کم ترک. الان نگاه نفر از خیش تبار نزدیکان شما در دعوت‌های خیتای نبودن؟ نه. خواتیری؟ نه. سلام علیکم. ما ژورنالیستیم. امروز می‌بینیم که فرار می‌دهد که ما وای نداریم. برای فروش ماسک‌های محافظتی نداریم. اگر میزوجان بیان اینجا برای پیشگیری نمودن کرونا ویروس مثل که گریپ‌های دیگر طلب کنن شما برای چی نمی‌برید؟ در همون جایی که سوس کار داده نیستن. شما از وزارت طلب کنید. ما نوعی دویم روز ممکن نیست. از این پیش بود خریدار چقدر است؟ می‌خرن بسیار می‌گیرن. بسیار میبخشید چند نفری که به اداره ما مراجعت کردن گویا که شما به ماسک‌های محافظت کننده ندارید. چه از مشکلات در کجاست؟ ما به کجا رویم برای پیدا کردن این ماسک؟ این سبب شما میخوایم رقم میرم موقعی. امروز ما بازار تندرستی رفته شده. فیرما ماسک ندارد. یا که خودتون در سپیس کنه نویسید که با ما چی میگویند به شما؟ چی میگویند شما همون گپا گویید من با تمام شد؟ سلام باشید. Манай хозир касали чи бисёр грипп яъне ки шамо антибиотикот бисёр мерад, противовирусни бисёр мерад. маскҳои муҳофизатӣ мехарам. Маскҳо мехарам. шумо доред? ҳозираш меҳмон кам таҷриб. нархаш чанд сум аст? 1 сом. нишон медиҳед?
бештари мардуми мо имрӯз аз ҳамон коронавирусе ки дар Хитой пайдо шудааст ҳарос доранд, тарсу ҳарос доранд. На балки Тоҷикистон, балки ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ин ҳаросанд. Шумо аз ҳамон ҳабҳо, аз он маскаҳои муҳофизатӣ таъмин ҳастед? барои чӣ ки таъмин намекунад? дар масъала складҳо нест рози масъала таҳсил ҳамин чизо ҳаст ки мо ҳамеша муроҷиат кардагем бояд ки масъала ҳамин чиз ҳамеша охир ин чиз барои мардум зарури аст. ҳаста, бале. ҳозир ҳаста масъала ҳамун свети масъала сиёҳ ҳаст ки сиёҳ бисёриё мегӯянд ки мумкин нест дар ҷое ки масъала ҷамъиятӣ ҳаст, дар ҷое ки масъала биноҳои маъмурӣ ҳаст, масъала чизое ки шахсоне ки дар корхонаҳои давлатӣ масъала کار میکنم فعالیت میکنم میگم که مثلا ممکنه مثلا چیزی بوده салом алейкум, ман журналист Рустам Азимӣ аз сомонаи Oila.tj. имрӯз ба аптекаи шумо ворид гаштам, харидорон хеле ҳам зиёданд. онҳо бештар аз шумо чӣ намуд доруҳо мехаранд? доруҳои барои зуком, барои доруҳои барои астмагӣ, барои зуком, барои грипп. маскаҳои муҳофизаткунанда мефурӯшед? кам ҳаст. кани чӣ намуда? ин як донаш чанд сомон мегӯянд ки нархро як бора қимат кардиям? як сомон аст. бубинед дар шаҳри душанбе ба 10 аптекае ки мо ворид гаштем ва аз он ҷо суол кардем ки ба мо маскаҳои муҳофизаткунанда лозим аст, шумо доред? онҳо ба мо фақат ҷавоб медоданд ки аз ин маскаҳо тамом шудааст ва мо айни ҳол надорем. имшабу рӯзҳо дар саросари ҷаҳон танҳо аз боби коронавирус ҳарф мезананд. аз ин беморӣ даҳшатангез аллакай беш аз 400 нафар ҷон бохтанд. дар Тоҷикистони мо ба хотири пешгирии коронавирус чӣ чораҳо андешида мешавад? аз тарафи вазири вазорати тандурустӣ, хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарраёсати назорати давлатии санитарӣ-эпидемиологӣ ҳамаи кору баҳри пешгирии ин бемории коронавирус дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон кори худро пеш бурда истоданд. дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва дигар ниҳояи гирду атроф ҷумҳурӣ нуқтаҳо барои пешгирӣ ва ба гузаштани карантин ҷойҳо маълум карда шудааст ва ҳоли айни ҳол беморони бисёре зиёда аз 500 одам ки ҳастанд дар ҳудуди дигар давлатҳо ки ҳастанд. ҳозир мо ҳам вориди чихелики корҳоро ки дар дигар мамлакатҳои хориҷӣ буда истодаанд, мо пешгириро дар ин самт мо пеш бурда истодаем. оё ташхисгоҳҳое ки дар Тоҷикистон амал мекунанд имкони муайян кардани ин вирусро доранд? албатта айни ҳол дар ҳудуди Тоҷикистон ва вилоятҳо инчунин шаҳри Душанбе ва дар сарраёсат чандин то озмоишгоҳи вирусологӣ вуҷуд дорад ки айни ҳол оиди ҳамин бемории коронавирус ки ҳастанд таҳлилу озмоишҳо бурдашанд ва барои муайян намудани ин бемориҳо, яъне ин беморӣ корҳо рафта истодааст. яке аз аломатҳои асосии коронавирус таб кардани бемор будааст. аммо зимни дигар касалиҳое низ одам метавонад зимни дигар касалиҳо инсон метавонад таб кунад. боз кадом нишонаҳои ба коронавирус хос вуҷуд доранд ки аз рӯи онҳо ба ин беморӣ гирифтор будани шахсро муайян карда метавонад? ҳамаи он симптоматикае ки дар бемории зуком ҳаст айни ҳол дар ин беморӣ ҳам вуҷуд дорад. ғайр аз ин бо дигар симптомҳое ҳастанд ки айни ҳол дар тамоми давлатҳои дунё паҳн гаштааст ва асоси ҳамаи муайян намудани ин беморӣ ин ташхиси намунаҳои ин бемориҳо мебошад. ба идораи сомонаи мо бисёр шаҳрвандон занг зада шикоят аз он мекунанд ки дар дорухонаҳои кишвар маскаҳои тиббӣ пайдо кардан амри маҳол аст. барои санҷиш мо хабарнигорони сомонаи Oila имрӯз чандин дорухонаҳоро назар кардем. аксарияташон ҳанамин хел маскаҳо надоранд, яъне ки намефурӯшанд. сабаби набудани маскаҳо дар чӣ бошад? чихеле ки шумо медонед, дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дорухонаҳои бисёре ҳастанд ки дар он нуқтаҳо
ҳамаи ниқобҳо фурӯхта мешаванд ва дар вақти боз омадани ин гумонбарӣ ба ин беморӣ ҳамаи нуқтаҳои тиббию тандурустӣ пурра аз ин харидорӣ мо кардем ва ғайр аз ин бо ҳамиро гуфтан лозим аст ки аз дигар мамлакатҳои ҳамсоя аз Ӯзбекистон ва Қирғизистон омада бисёр ҳамаи он ниқобҳое ки дар Тоҷикистон дар дорухонаҳо буданд ва ё гирифта бурда истодаанд. танҳо бо пӯшидани ниқоб яъне маска худро аз коронавирус ҳимоят кардан мумкин аст ё бояд чораҳои иловагӣ андешида шавад? Не, мумкин нест. барои фақат гигиенаи шахси худро бояд дидандаркун ва риоя кардан халос. як гурӯҳ модарон пешниҳод карданд ки барои муҳофизати кӯдакон аз ин беморӣ дар мактабҳо карантин эълон кунанд. Шумо ҳамчун як мутахассис чӣ назар доред? ман фикр мекунам ки ин лозим нест, чунки айни ҳол дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ин бемории коронавирус ба қайд гирифта наштааст. саволи охир, аллакай аз рӯи баъзе маълумотҳо беш аз 200 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон дар Чин қарор доштанд ва ба ватан баргаштанд ва онҳоро ба муддати 14 шабонарӯз дар беморхонаи касалиҳои суратии шаҳри Душанбе нигоҳ медоранд. оё ин бемористон ва дигар беморхонаҳо асбобҳои заруриро барои ташхиси коронавирус доранд ё ки не? мебахшед, ин одамо бемор нестанд, ин одамо ҳамаш сиҳат саломат аст. фақат мо карантин мондагем ки то муайян кунем ки дар давоми 14 рӯзе ки он одамо дар инҷо фаро гирифта мешаванд, то дорем ки мисол берем ки онҳо беморӣ нестанд. ягон нафар яъне ягон нафар то ҳол ба қайд гирифта нашудааст аз ин беморӣ? Не. Oila.tj садранги зиндагӣ. Ба сомонаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед.